дар шаҳраки ҳулбуки ноҳияи восе бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчунин ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди восесаноат ки фаъолияташ ба истеҳсоли шефери азбестӣ нигаронида шудааст мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. иқтидори солонаи тавлидоти маҳсулот бо дар назардошти талабот ва фармоиш 100 000 дона шефери азбестиро дар бар мегирад. гузориши хабарнигорони мо. дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳраки ҳулбуки ноҳияи восе ҳамчунин ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди восе саноатро дар самти истеҳсоли шифери азбестӣ ифтитоҳ намуданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо пардабардорӣ аз рӯи лавҳа ба фаъолияти корхона расман оғоз бахшида бо иқтидор ва имконоти истеҳсолии коргоҳи навбунёд аз наздик шинос шуданд. сохтмони ин корхона моҳи январи соли ҷорӣ оғоз гардида он дар заминаи ҷамъияти саҳомӣ кушодаи обсохтмон дар як муддати кӯтоҳ бунёд шудааст. арзиши лоиҳавӣ 500 000 сомонӣ мебошад. дар ҷараёни сохтмон ва васлу насби таҷҳизот ки истеҳсоли ҷумҳурии мардумии чин мебошад наздики 10 нафар ба кор ҷалб гардиданд. айни ҳол дар ин корхона 30 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин мебошад. дар ҷараёни шиносоӣ бо иқтидори истеҳсолӣ ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар ин корхона давоми як шабона рӯз аз 1000 то 1200 дона шифери азбестӣ истеҳсол мешавад. иқтидори солонаи тавлидоти маҳсулот бо дар назардошти талабот ва фармоиш 100 000 дона шифери азбестиро дар бар мегирад. корхонаи истеҳсоли шиферҳои азбестӣ тавассути технологияи компютерӣ идора шуда маҳсулоти он аз рӯи услуби хос омода мешавад ки сифати баландро соҳиб аст. масалан баъди омезиши ашёи хом ва коркарду ба шаклдарорӣ аллакай маҳсулоти тайёр дар зарфи махсус бо истифода аз об мустаҳкам гардонда мешавад. корхонаи истеҳсоли шифери азбестӣ дар доираи нақша чорабиниҳо ва ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёд гардида дар он технологияи муосир истифода мешавад. дар ин коргоҳ хатти мукаммали саноатӣ фаъол буда сифатнокии маҳсулот таъмин мегардад. масалан дар корхонаи шифери азбестӣ баъди омехта кардани маҳсулотҳои зарурӣ яъне ашёи хом аллакай маводи нимтайёр дар оташдони махсус марҳилаи устувориро мегузаронад ва баъд он дар зарфи обдори махсус ворид гардида боз ҳам қавитар мегардад. чунин усул танҳо дар корхонаи мо истифода мешавад. сифатнокии маҳсулоти мо аз рӯи озмоишӣ баҳои баланд гирифта дар бозор харидори худро пайдо кардааст. корхонаи истеҳсоли шиферҳои азбестӣ низ бо истифодаи бухонаи махсус амал намуда сарфаҷӯии нерӯи барқро таъмин менамояд. тавре иттилоъ дода шуд барои истеҳсоли маҳсулоти хушсифат ҳамагӣ 20% аз маҳсулоти воридотӣ истифода шуда 80% ашёи хом бо такя ба маҳсулоти ватанӣ таъмин карда мешавад. такя бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкории давлат бо бахши хусусӣ мо соҳибкорон ва сармоягузорон чунин корхонаҳои саноатӣ бунёд мекунем ки ин ҳам ба иқтисодиёти ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳам ба худи соҳибкорон ва сармоягузорон фоидаовар мебошад. ҳами ин аз он дарак метиҳад ки имрӯз ҳамкории давлат бо бахши хусусӣ эътимоднок гардидааст ки мо соҳибкорон ва сармоякорон ҳамин лоиҳаҳои иқтисодиро ба амал мебарорем. дар марҳилаи аввал корхона танҳо ба истеҳсоли шиферҳои азбестӣ нигаронида шудааст. тибқи иттилоъ оянда дар заминаи тақвияти иқтидори истеҳсолӣ ва ҷорӣ кардани хатҳои иловагӣ талаботи сокинони шаҳру ноҳияҳо бо дигар навъи маҳсулоти хушсифати ватанӣ ҳам таъмин карда мешавад. чунин корхонаҳо зиёд шуда истоданд. мо ба ҷои кор таъмин шуда истодаем. мо аз давлат миннатдорем ки чунин корхонаҳо зиёд шаванду мо ба ҷои кор таъмин кардем. мо пешравии давлатро ҳамарӯза эҳсос мекунем ва аз он мефахрем. бо мақсади муҳайё намудани шароити мусоидикорӣ барои мутахассисони корхона дар ҳудуди он ҳамзамон ошхонаи доим амалкунанда ҳаммом ва нуқтаҳои фароғат аз рӯи корбаст фароҳам оварда шудааст.